дӯстони азиз, ҳозир мо дар Корвон тарафи пажарка 012 якум ряд қарор дорем. Ряди паплину ламиражода анами новинко омадай, бисёрам хушрӯ. Версачи нигоҳ кунед, ҳам глош вай дора, блеск дора ва ҳам санги дизайнерски задагиян. Ду ранг дора. И нархи донаш 220 сомон меган. Бори навай ҳам дохили ҳами гирдакҳо дабинед, ҳам гирдошта санги кабуд дораву байниш санги зард. Бисёр хушрӯ омадагӣ ҳастай материал. ҳам материалаш хушрӯ, ҳам гулош. Марҳамат агар дар кор бошад, метавонед биёед хитон бинед. Агар хоҳед доставка, пас нависед, мо доставка мекунем. ҳозир бо медонед якчанд материалҳои ғафсак омадагӣ ҳастай барои плед, барои халат, сачоқ ва дигару дигар чизо. ворам нишон метиҳам. ино аз ин ду ранг буд, ҳозир бошад 4 ранг омадай. Рангаш хушрӯ, метраш 50 сомон. ина бинед, сери дора, розви дора, бардови дора, бо ҳозир як ранги хеле ториктарак дора, вишнёви ториктарак. инора бисёртар барои болои диван ҳозир харидорӣ кардаистям. хушрӯ меояд болои диванда. плед барин, ина бинед, барошон 170 ба фикрам. барошон калони хушрӯ, нархи 1 метраш 50 сомонӣ. рақамҳои ватсап дар рӯи экран ҳастай, метавонед ки нависед дар анамун рақамҳо, мо доставка мекунем. ҳозир бо материалҳои чӣ ҳаст, ана дигар рангшай, медонед фиолетви, ба фикрам фиолетви торикай. ана ин материалҳо бо ҳаст. ино жемпирӣ барои туничка духтан, барои мисол ягон хе кардиганове ки ҳозир биромадагиай, барои вай духтан, ё ин ки баръакс барои платьёи дароз духтан. метри ино 45 сомон, нархи 1 метраш. барошон калони хушрӯвай ҳаст бо дариҷаи намхе материалҳои ғафсак. наминоям ам хелиш бо блеск доштай, бо ҳаст аз ана ино. рости инора нархша напурсидам. агар дар кор бошад, шумо нависед, ма бо рафта аниқ мекунам нархша. хулос бо мо бошед ва видеои дигара интизор гардед.